дар доираи тадбирҳои омодагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара боз як корхонаи истеҳсолӣ, корхонаи пойафзолдӯзии саманд таъсис ёфтаву ба фаъолият шурӯъ намуд. тавре дар расми ифтитоҳи корхонаи тозабунёд сарвари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди саманд Исфара Фахриддин Сироҷов изҳор дошт, корхона бо ҷалби сармояи хориҷӣ бо маблағгузории фабрикаи пойафзолдӯзии шаҳри Магнитогорски Федератсияи Россия бунёд ёфта, алҳол аз ҷониби муассис ба миқдори 233,5 сомонӣ сармоягузорӣ сурат гирифтааст. дар назар аст ки дар ояндаи наздик ҳаҷми он ба 500,000 сомонӣ расонида мешавад. тажҳизотҳои технологӣ ва ашёи хоме ки барои истеҳсолот лозим буданд аз Федератсияи Россия ворид намудем. Ашёи хоме ки барои истеҳсолоти корхонаи мо лозим аст, асосан аз Федератсияи Россия ворид карда мешавад. сехҳои дӯзандагӣ, сехҳои бурандагӣ, сехҳои такчармчаспонӣ, 2-3 намуд участкаи ҷойи корӣ дорем ки дар он ҷо ҳам занҳо, ҳам мардҳо метавонанд ҳамчун коргар фаъолият кунанд. ният ва мақсадҳои дорем ки дар оянда барои 250 нафар ҷойи кор хатҳои технологӣ ворид намуда ҷойи корро васеъ кунем то 250 нафар ҷойи корӣ. ба фаъолият оғоз намудани корхона имконеро фароҳам сохт ки наздик 30 нафар сокинони шаҳр ҷойи кори доимӣ пайдо намоянд. интизорӣ меравад ки давоми соли равон ҳамзамон бо воридсозии таҷҳизоту хати дигари истеҳсолӣ шумораи кормандонаш то 40 нафар афзоиш ёбад. ҳамин соҳибкор хеле хурсандам ки мана ҳамин 25 нафар занҳоя имрӯз кор ки таъмин карданд. мо ҳама занҳое ки то ин вақт хонанда будем, бекор будем, ҳозир соҳиби кор шудем. мана инҷа ба маҳсулотҳо аз тарафи Россия мебиён, бачагона, мактабӣ, бо одамои мардона, пояфзолои инҷа истеҳсол кара мебароем. музди меҳната мо шартномавӣ аз 1000 то 1500 мегирем. иқтидори истеҳсолии корхонаи мазкур имкон медиҳад ки алҳол беш аз 10,000 ҷуфт намудҳои гуногуни пойафзолҳои кӯдакона ва калонсолон истеҳсол гардад ва афзоиши тадриҷии ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот таҳриррезӣ гардидааст. ин ҳама самараи неки густариши ҳамкориҳо бо шарикони рушд, дастгирии иқдому tashabbusҳои созандаи соҳибкорони маҳаллӣ ва фароҳамсохти шароит барои рушди соҳибкории хурду миёна аз ҷониби роҳбарияти шаҳр арзёбӣ мегардад. арзи ҳастӣ намудани иншоотҳои муҳими дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ ба амалӣ шудани ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат, пеш аз ҳама ба баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ҳарчи бештар бо шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат ва дар маҷмӯъ расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи сокинони мамлакат мусоидат хоҳад намуд.